шумо бояд пурра ҷавоб дода битонем ки барои шаҳрванд огоҳ кард ки як подписатсия кинен ҳамун телеграм канали мо меистада шумо мисол аннулировать шава мисол ларба задани умвд набошад трудовой договори шумо. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи муҳима ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан саволҳои шуморо хонда ҷавоб мегардонем. ҳатман лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунем. Як нафара дар ҳаминҷа барои шумо тавсия метиҳам, агар дар муҳоҷират қарор дошта бошед ва ягон саволи ҳуқуқӣ дошта бошед доир ба масъалаҳои документатсия, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, онлайн консултатсия оиди муҳоҷират дастрас мекунед. Мавзӯи асосии имрӯза: тавсияи нави вазорати корҳои хориҷӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандони кишвар тавсия додааст ки пеш аз сафар ба Қазоқистон ҳуҷҷатҳои заруриро бо худ бигиранд. Чихеле ки худтон медонед, айни ҳол вақти граница пересекат кардан баъзе ҳолатҳои шидестае ки аз Қазоқистон обратно вориди Россия шидан намондесанд. Ба иттилооти ин ниҳод дар робита ба татбиқшавии чораҳои пурзур дар фурудгоҳҳои байналмилалии Қазоқистон, шаҳрвандон бояд пеш аз сафар ба ин кишвар ҳуҷҷатҳои заруриро бо худ дошта бошанд. қайд карда шудааст ки ҳангоми пурсиши тафтиши кормандони мақомоти сарҳадӣ ва гумрукии Қазоқистон зимни воридшавӣ ба он кишвар, шаҳрвандон бояд ба саволҳои ба мақсади сафар, замони истодан, ҷои истиқомат, робитаҳои хешовандӣ ва дӯстӣ доштан бо сокинони Қазоқистон ҷавобҳои мушаххас диҳанд. Яъне вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрвандони худ хотиррасон кард ки пеш аз сафар кардан ба Қазоқистон ҳуҷҷатҳои зарурӣ бо худ дошта бошанд ва дар ҳолате ки ба границаи Қазоқистон сафар мекунед ё мисол тавассути ҳавопаймо ба фурудгоҳи Қазоқистон сафар мекунед, вақте ки дар таможни контрол аз шумо допрос мекунанд, мепурсанд, шумо бояд пурра ҷавоб дода битонед ки ба чӣ мақсад Қазоқистон омадаед ва дар куҷо кору фаъолият мекунед ё дар куҷо истиқомат мекунед ё ки пеш ягон хеши табортон омадаед, ҳамёра бояд пурра даставерни ҷавоб бидиҳед ки дилпурона ба худтон бошад. Ва гуфта мешавад ки дар ҳолате ки пурсишҳои зиёд мекунанд, то ҳатто имконият ҳастае ки ҳамун ҷое ки шумо бояд зист кунед, пешакӣ ҳамунҷара аниқ карда бошед ва дар фурудгоҳ ҷои зисти шуморо адресоша менависонанд ва рақамҳои соҳибхонаро низ менависонанд ва суроғае ки шумо кору фаъолият мекунед мисол ҳамаи ин чизора ба қайд мегиранд. Ба ҳамин хотир вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон барои шаҳрванд огоҳ кард ки бо эҳтиёт бошанд ва дар сурати чунин саволҳо мушаххас ҷавоб гардонанд. Хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ин информатсияи нава ба маълумоти шумо бирасонем. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Як нафари дигаро барои шумо тавсия метиҳам, касе ки дар Россия бедокумент гаштаистед, як роҳи осон барои шумо гирифтани студентский билет мебошад. Шумо дар ҳамин рақамҳои рӯи экран WhatsApp-да ҳатман айноми ма бинависонед, шуморо барои депортатсия накардан кӯмаки хуб мекунад. Сироҷиддин нависонда: ака хизмати алтернативӣ кайме бурда бошам. Пеш аз даъват ба призв сар шидан шумо медед муроҷиат мекунед, номнавис мекунед, баъдан очират ки расид мақсад зангтон мезананд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, шуморам телеграм канал доред ё ин ки не? Бале бародарои азизу гироми қадр, морам телеграм канал дорем, силкаша дар ҳамин видео комментарияда закрепид мекунам, бидроед подписатсия кунед. Иногда мешавад ки мо дар телеграм барномаҳо ва информатсияҳоеро нашр мекунем ки дар ютубу чизоро намепартоем. Ба ҳамин хотир бидроед бародарое ки тамошо кардесен, як подписатсия кунед, ҳамун телеграм канали мо меистада шумо, полезни телеграм канал барои шумо. Абдуҷаббор нависонда: ака ма дар Санкт Петербург ҳастам, 24 сола ҳастам, аз сабаби бемориам кор намекунам, студентский документ кардам, дар вақти рафтан депортатсия намекунам. вақте ки шумо агар студентский документон 100% қонунӣ бошад ва дар қайди донишгоҳ бошед, дистансиони дарсҳо бихонед, не, дар ин ҳолат шумо донишҷӯ ба ҳисоб мерен, ин кор нелегали ба ҳисоб намеравад. як каси дигар нависондаи гапҳо дурӯғ 100%. вақте ки ту тасдиқ мекунӣ ба фикри худат ки гапҳои мо дурӯғае, барои чӣ медрои канали мо ва тамошо мекунӣ видеои моро. Мир нависондай: ассалому алайкум бародар, ман як моҳи охири патентмона наспоридам.
боз дуюмбора патент кунем мешавад. вақте ки шумо пули патентона наспорида бошен, мисол ура аннулировать кардагӣ бошанд, мутаассифона то 1 сола дигар патент гирифта наметавонед. як каси дигар нависондаи бародар чанд бор савол метавонад, ҷавоб наметавонед. ҳамин трудовой договор агар пулша наспори патент месӯза, мегӯям рост бошад. трудовой договор ҳозир тибқи тағйиротҳое ки баъди 7 январ шуда, агар ки мисол аннулировать шавад, мисол дар баъд задани УМВД набошад трудовой договори шумо, бале дар ин ҳолат аннулировать мешавад, патенти шуморо месӯзад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин хизмат чанд фоиз чи дар Тоҷикистон? тақрибан 4-5 рӯз пеш видео карда будем ва дар муддати 1 моҳе ки гузашт даъваткунӣ ба хизмат 70% шудагӣ буд. як каси дигар нависондае ки ака грин карта чие? грин карта як ҳуҷҷате ки мақсад рафтани шуморо ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико осон мекунад. яъне дар 1 сол 1 маротиба мешавад ин кор, ранги лотарея бигем. тамоми шаҳрвандои рӯи дунё номнавис мекунанд, дар учи сабти ном мекунанд. аз байни ҳамон қадар шаҳрвандо 50,000 нафараш мисол соҳиби ҳамин ҳуҷҷати грин карта мешавад ва озодона метавонад ки ба Амрико сафар кунад. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то навораҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.